ҷашни наврӯзи имсола аз ҷашнҳои пуриздиҳоми сол буд. Садҳо нафар аз пойтахт ва дигар ноҳияҳо ба сайру гашти идона ва тамошои барномаҳои наврӯзӣ ба боғҳои фарҳангиву фароғатӣ омаданд. маъмурони боғ ҳатто аз анбӯҳи зиёди одамон монеъи даромадан ба майдончаҳои тафреҳӣ шуданд. барномаҳои наврӯзии имсола дар чанд гӯшаи пойтахт, хусусан дар боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва майдони 800-солагии Маскав баргузор шуд. Субҳи барвақт аз соати 9 чорабиниҳои фарҳангӣ шурӯъ шуд ва то нисфи рӯзӣ идома кард. Дар ҳар гӯшаи боғ ба хотири соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ намоишгоҳи ҳунарҳои миллӣ ҳам доир шуд. дар миёни тамошобинони чорабинӣ чеҳраҳои ҳунару санъат ҳам буданд. чанде аз онҳо хотироти аз наврӯз то наврӯзи худро гуфтанд. аз наврӯзи гузашта то ба имрӯз мо аҳли ҳунари театри Аҳорун чандин намоишҳои навро болои саҳна оварданд. пешкаши тамошобинон гардонданд аз қабили Даҷҷол, намоишҳои Шофаридун. хотирҳо бисёр буданд. хотирҳо ҳамин ки кӯчаҳо хушрӯ шуданд, истгоҳҳо нақш шуданд, автобусҳо нақш омаданд. мана майдонҳои варзишӣ зиёда аз 100 та майдони варзишӣ шуд. ҷашни имсолаи наврӯзи ҷумҳуриявӣ рӯзи 27 март дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд баргузор мешавад, вале дар шаҳру ноҳияҳо аз 21 то 26 март ки таътил аст, чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ идома хоҳад дошт. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ Душанбе. анвои замонгулчин ҳафта сину ҳафта чин боло гузаробин шин наврӯз муборак бод.